як хонагаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 259 000 сомонӣ. Дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардагиянд. Мо худамон нагирифтагием. Бо диққат гӯш кунед, ҳозир ҳамашро ба шумо мефаҳмонем. Як хонагаи фурӯшӣ мебошад бо масоҳати умумии 39,137 метри квадратӣ, яъне қариб 40 метри квадратӣ. Дар панҷум ошёнаи бинои навастройка, худи бино аз 8 ошёна иборат мебошад. Хона коробка, яъне бе таъмир аст. Дар шаҳри Исор, шаҳраки Шарора, кӯчаи Домуллоҷоновда ҷойгир мебошад. Ай Душанбе, ай назди политехникум то хонаи ҳамагӣ 6 километр роҳ аст, яъне наздик мебошад. қариб аст дӯстони азиз. Дар назди хона бошад бозор аст, мактаб, боғчаи кӯдакона, яъне ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор аст. 3 сомона маршрутка то Мардон ҳаст, меравад дӯстони азиз. Барои ҳамин бо транспортам мушкилӣ нест. Нархи хона чӣ хеле гуфтаем 259 000 сомонӣ. Албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Дӯстони азиз, агар шумо хона дошта бошед ва мехоҳед дар кӯтоҳтарин муддат хонаатонро фурӯшед, пас Дом TJ дар хизмати шумо. Рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ рекламаи босифат ва бо нархҳои дастрас. То боздид.